ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаамонро аз омода кардани кекс сар мекунем. имрӯз келини ман барои полдники фарзандо кекс омода кардааст ва дар влоги имрӯза ба саволҳои якчанд подписчикони нав пайвастшуда ҷавоб мегӯям. дӯстони азиз, бисёр дар бораи фарзандони рӯси ман мепурсед. баъзеҳо мегӯянд ки аз куҷо гирифтагиед, барои чӣ инҳо зарданд, барои чӣ ба рус монанданд. барои он ки тамошобинони азиз, 4 фарзанди ман русанд. ин кӯдаконро ман соли 2016 аз детский дом, аз хонаи кӯдакон гирифта ба воя расонда истодаам. ҳар чори ин кӯдакон аз як оила ҳастанд, 3 духтар ва 1 писарча. ва бисёр саволҳо буд ки дар бораи падару модари биологияшон. бисёр мепурсед ки куҷоянд падару модарашон, зинда ҳастанд ё не. бале, падару модарашон дар қайди ҳаёт ҳастанд, лекин дар бораи кӯдакон суроғам намекунанд, намепурсанд. хулоса медонанд ки дар оилаи мо тарбия меёбанд. ана ҳамин буд тамошобинони азиз, маълумоти кӯтоҳ дар бораи фарзандони ман. акнун влогамонро давом медиҳем. дар влоги имрӯза ман чӣ гуна оши паловро омода мекунам барои шумо навор кардам. ман медонам ки влогҳои моро бисёр катбонуҳои боҳунар, пурҳунар тамошо мекунанд, лекин ҳар як катбону секрети омода кардани худаша дорад. апа хоҳарони азиз, ман аз Фаберлик анамихел футболкаҳо барои писарчаҳом заказ кардаги будам. ҳозир барои шумо аксияҳои бисёр рафта истодааст, скидкаҳои калон. шумо ҳам метавонед барои фарзандотон заказ кунед, харидорӣ кунед ё ки ба командаи мо пайваст шавед. якҷоя дар як команда кор ва фаъолият мекунем. агар ба касе ҳамин кори Фаберлик писанд омада бошад ё ки ягон маҳсулоташ писанд омада бошад, ба номери ватсапи ман ҳатман нависед. ҳозир духтарон мекушоем. Настя, иди, пожалуйста. ҳозир фарзандонам дар мактаб, писарбачаҳо ҳамаш дар мактаб, биёд мепӯшанд, боз нишон метиҳам. ҳозир Настенька мекушод, мебинем. Отлично. ана духтаро сифаташ 100% пахта, беҳтарин сифат дорад. рангҳои дигараш ҳам буд, лекин размераш набуд духтаро, ба хотири ҳамин рангаша гирифтам. аҷоиб буд сифаташ. барои тобистон беҳтарин духтаро. размераш 134, барои Лёня бошад 140 заказ кардам. 134 ва барои Лёня 140, яъне барои 8 сола, 9 сола 134, барои 10 сола 140. Зачем это вообще одевать? Как? Будете втроем так гулять, если вас потеряют, то сразу... ана тамошобино, писарбачаҳои ман пӯшидан рубашкаҳоя. ана беҳтарин качество дорад. пахтагӣ 100% нормально аст. апаву хоҳарони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. инҷо келинам самбуса омода кардааст. самбусаҳои ҳамихел слоёни аҷоибот. дар тафдон бошад як намуди дигараш. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед, дар холодильник анамихел заготовка тайёр мекунем. баъзе вақт келинам тайёр мекунад, дар баъзе ҳолатҳо ман тайёр мекунам. холодильник морозилникда мемонем. вақте ки дар кор шуд, мепазем.
Вот я еще, да, маленький. А вот Малика. А я лежу. инҷо бошад хонамон меҳмонҳо омадагӣ буданд ва кӯдако бозӣ доштанд. زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی тамошобинои инҷо келини ман торти чирепаха омода карда истодааст. Рецептом поделись. Чанд дона тухм? 6 дона тухм ва 1 банка сгущённое молоко. Да. А сверху что будет потом еще? Все? Шоколад. Шоколад. торти мо ҳам омода шуд, беҳад болаззат шуд. Ягон рӯз қати соҷида рецепти пурраша барои шумо навор мекунем. Это тоже? Сейчас. Хорошо. Сечор. Доченька, Сыпать? доченька, на меня посмотри. Сыпать? Нет, пока что нет, подожди, перемешай потом. Можно я перемешаю? Дрожжи сделали? Да. Можно я Да. перемешаю? Когда Есть, да. Венчик дай, пожалуйста. Доченька, Настя, у нас же еще... доча. инҷо бошад фарш тайёр мекунем. Аввал гӯшта майда кардам, баъд мешӯям ва камтарак филеи мурғ илова мекунам, то ки ва дар ҳамин ҷо мехостам ба як комментарии дигар ҷавоб гӯям. Як хоҳар навиштанд ки ҳамаи кора келинатон мекунад, мекунем нанависед ё ки нагӯед мекунем. Ҳама кора келинатон мекунад, шумо ягон кор намекунед. хоҳари азиз, шумо беҳад хато мекунед. ҳамаи кора мо дар оила иттифоқона маслиҳат карда якҷоя мекунем. Масалан, ман хамир мешӯрам, келинам нон мепазад ё ки баръакс. ана ҳамин хел. инҷо бошад, духтарои азиз, ман ҳам барои котлет фарш тайёр мекунам. Барои ин пиёз, картошка ва камтарак манни крупа илова мекунам. Духтаро, ҳатман ҳамин рецепт кати тайёр кунед. Вақте ки манни крупа илова мекунед, нон неву, хлеб ё нон не, манни крупа илова мекунед, беҳад котлетои нежный, воздушный, ҳамин хел сочный мешавад.
زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی من ندانم Саджида, я крутоп, я шакароб. Крутоп? Крутоп? Да. А то мне писали, что и крутоп, не и шакароб. Тамошобинони азиз, ин крутоп. Крутобе ки Соҷида омода кардааст. ба мо иштиҳои таом ба шумо нест, агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. Ана Соҷида. Бале. Гӯштакам добавь. Сухой? Хватит, нормально. Ана, қантазан. Молодец.